салому алейкум дӯстон, ба канали Шермардон хуш омадед. мо бо видеоҳои ҷолиби худ имрӯз хотири шумо мухлисони ММА-ро шод хоҳем кард. бо диққат видеоро то охир ҳатман тамошо кунед. дар видео лайк монда ҳатман комментария нависед. дӯстони азиз, агар ба шумо картаи Тинькофф лозим бошад, мо дар комментария силкаашро гузоштаем. даромада фармоиш диҳед. ёддост мешавем ки хизматрасонӣ бепул мебошад ва кодро то ҷои иқомататон оварда медиҳанд. бо воситаи картаи Тинькофф шумо метавонед ба Тоҷикистон то 20 000 бе комиссия маблағ равон кунед. инчунин ҳангоми харид аз мағозаҳо ба шумо бонусҳои гуногун тақдим карда мешавад. маълумоти бештар дар силкаи комментария ҷой дода шудааст. чӣ гунае ки медонем, дирӯз варзишгари тоҷик Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар UFC бар зидди варзишгари бризилиягии Рафаэл Алвес дар турнири UFC Вегас 70 гузаронид, ки дар натиҷа бо тасмими доварон ғолибиятро ба даст овард. суоле ки ҳамагонро ҳайрон кардааст ин мебошад ки Нурулло чӣ қадар маблағ аз ин муҳориба гирифт. мо низ дар ин бора каме маълумот ҷамъоварӣ кардем, ки ҳоло пешкашатон мекунем ва агар шумо лайкро фаромӯш накунед. Нурулло Алиев аз ҷиҳати молиявӣ аз UFC чӣ қадар талаб карда метавонад? дар UFC системаи пардохти гонорари вуҷуд надорад. маоши варзишгарон дар ин лига аз арзиши бозори онҳо, маъруфият, шинохт ва шумораи муҳорибаҳояшон вобаста аст. маоши варзишгарони UFC ин аз шартномаҳо, бонусҳо ва аз сарпарастон вобаста аст. агар мо дар бораи даромади расмӣ сухан ронем, пас онҳо метавонанд ба гурӯҳҳои зерин тақсим шаванд. даромади минималии 36.2%. варзишгарони ширкат дар соли гузашта маблағи камтар аз даромади миёнаи амрико, яъне то $45,000 ба даст овардаанд. даромади миёна бошад каме бештар аз чораки варзишгарони UFC дар соли 2020 аз 45 то $99,000 ба даст овардаанд. даромади баланд инҷо ду вариант аст. варианти А ва Б. мо аввал аз варианти А оғоз мекунем. даромади 6 рақама 36.7% варзишгарони UFC дар соли гузашта маблағи 6 рақамаро ба даст овардаанд, ки аз 100 то $920,000ро ташкил медиҳад. варианти Б бошад ин миллионерҳо, онҳо каманда, танҳо ситораҳо ин қадар зиёд мегиранд. дар аксар ҳолатҳо варзишгарони шинохта бо назардошти мукофотпулӣ тақрибан $300,000 бештар аз он ва ҳатто бештар аз он мегиранд. бо назардошти мукофотпулӣ тақрибан $300,000 ва бештар аз он мегиранд. дигар варзишгарон аз ҷумла онҳое ки нав ҳастанд ё дар лега кам муҳориба кардаанд метавонанд барои ғалаба то $40,000 ба даст оранд. варзишгароне ки мағлуб мешаванд аз $12 то $20,000 мегиранд. ҳоло дар ягон сайт расман маблағи коркардаи Нурулло Алиев хабар дода нашудааст ва аз рӯи суханҳое ки мо дар боло гуфта гузаштем маълум мешавад ки Нурулло Алиев аз муҳорибаи гузаронидаи худ бар зидди Алвес аз $16 то $20,000 имкони ба даст овардан дорад. агар ки мо дар ин бора хабарҳои аниқро пайдо кардем, ҳатман бароятон пешниҳод хоҳем кард, чун намехоҳем подписчиконе ки моро ҳурмат карда дастгириамон мекунанд фиреб кунем. дӯстони азиз, ин видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.